Азобу дарди дуриро на ҳар як банда медонад. Фироқу доғи ҳиҷронро касе дилганда медонад. Агар фарде надида дар ҳаёташ ғуссаву ғамро, зи дардат ҳасрате созӣ ба нозу ханда медонад. Ҳазорон хубӣ кардӣ, бар касе боре намодӣ рад, ба он як рад намудан хубро ҳам ганда медонад. Ба қасдан мекунад кори хато бе ҳеҷ истисно, агар саҳван хато кардӣ, туро шарманда медонад. Худоӣ мекунад, аммо ӯ нашносад худои худ, басад кибру ғурур худро вале арзанда медонад. Ҳақиқат кай бигардад боз бар худ як суоле деҳ, на дирӯзу на имрӯзу, вале оянда медонад. Надорем огаҳӣ аз якдигар дар қалби моён чист, Худованди бузургу поку бахшоянда медонад. Машав банди ғами олам, Худоро шукр кун, банда, канори бандагонаш ӯ туро ҳам банда медонад. Машав банди ғами олам, Худоро шукр кун, банда, канори бандагонаш ӯ туро ҳам банда медонад. Азобу дарди дуриро на ҳар як банда медонад. Фироқу доғи ҳиҷронро касе дилганда медонад. Агар фарде надида дар ҳаёташ ғуссаву ғамро, зи дардат ҳасрате созӣ ба нозу ханда медонад. Бале, он касе ки дар зиндагии худ он дарду ҳасрату мушкилиҳоро надидааст, вақте аз дарди худ каме нақл кунӣ, аз болои ту механдад, туро масхара мекунад. Худованди меҳрубон ба ҳамаи мову шумо дӯстони ҷониву содиқу меҳрубон ва дилнишин ва ҳасратгӯйро насиби рӯзӣ гардонаву аз байни ҳар яке мову шумо кибру ғурур, ҳасадхӯрӣ ва бадрафториву риёро дур гардонад. Ва ногуфта намонад, ки ин мисраҳоро як бародар тариқи сомонаи имо барои мо равон карданд ва мутаассифона намедонам, ки муаллифи ин мисраҳо кист. Худованди меҳрубон дар қалами нависандаи ин мисраҳо баракатро ато фармуда, қалами ин нависандаро бурро гардонад. Ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бо эҳтиром, дӯсту бародари шумо Умеди Раҳмат. Ва албатта, чуне ки дар сабтҳои пешина гуфта будем, ҳамеша дар рӯҳонияти паёмбари Худо салавот фиристанро аз хотир набарорем. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Худованди меҳрубон ҳамаи шуморо дар ҳифозати худаш нигаҳ бидорад.